сифати сохтмони ин ҳавлӣ дар дараҷаи олӣ мебошад. дӯстони азиз, 1.5 ғишт чиндагиян, ҳам якум ҳам дуюм ошёна полни монолит кардагӣ, таъмирашам таъмири нав ва бо сифат ба дастаъмир оли ягон кас дар ин ҳавлӣ зиндагӣ кардагӣ нест. марҳамат дӯстони азиз, қариб 3 сотиқ замин ва 6 дар хона. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар поёни корвон гравзавода ҷойгир аст. аз ин тараф худи бозори корвон ва аз ин тараф пости чимтепа. хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона тақрибан 500 метр. бисёри бад гап намезанем, рафтем. инҷо худи гравзавод ва ба тарафи дасти рост мегардем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 2.8 сотиқ замин ва 6 дар хона мебошад. ҳуҷҷатҳояш бошад кардагӣ, ҳамаш қоидавӣ. дар наздикии ҳавлӣ ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, умуман бе ташвиш. бо барқ ва обам таъмин аст. нархаш 1,850,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. сабти якум ошёна ба анҷом расид, мебурем ба дуюм ошёна. дар дуюм ошёна боз 3 ҳуҷраи дигар ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, ҳавлӣ ивазам мешавад. бо хона ё ин ки мошин болои пул дода шавад. марҳамат метавонед вариантотонро пешниҳод кунед. чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, таъмири ҳавлӣ таъмири бино бениҳоят замонавӣ, зебо ва нав аст. тамошобинони азиз, хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.